ассалому алайкум бинандагони азизу арҷманд, нашри навбатии барномаи иттилоотии пайғом манзури шумост. дар толори мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент бо иштироки роҳбарони корхонаву муассисаҳо ва ташкилотҳо ҷаласаи ҳафтавори назоратии насли раиси шаҳр баргузор гардид. дар толори мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент таҳти роҳбарии раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ва сардори раёсати агентии давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар водии Зарафшон Низомзода Насриддин ҷаласаи ҳафтавори назоратии назди раиси шаҳр баргузор гардид. муовини раиси шаҳри Панҷакент Мурод Шукурзода ба ҳозирин вобаста ба пешниҳоди мақомоти ҳифзи ҳуқуқ оиди қонуншиканиҳои роҳбарони чанд корхонаву ташкилотҳои шаҳру деҳоти Панҷакент ироа намуда қайд кард ки новобаста аз он ки кормандони раёсати агентии зидди коррупсионӣ баҳри пешгирии қонунвайронкуниҳо талош меварзанд, аммо баъзе шахсони алоҳида аз ин ҳисоб барои манфиати худ истифода мебаранд. аз 1 августи соли 2023 дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар асоси фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тадбирҳои вусъат додани ҳисоббаробаркунии ғайринақдӣ пардохти андозҳо бо чои давлатӣ барои додани иҷозат ва иҷозатномаҳо, пардохтҳои дигари ҳатмӣ ба буҷет, ҷаримаҳо, маблағи суғуртаи ҳатмии давлатӣ, хизматрасонии тиббӣ, хизматрасонии коммуналӣ, намудҳои дигари хизматрасонии давлатӣ, инчунин қабули маблағҳо аз ҷониби вазорату идораҳо ва ташкилоти давлатӣ тариқи ғайринақдӣ амалӣ мешавад. вале мутаассифона ин амал то имрӯз пурра роҳандозӣ нашуда, бар замми ин баъзе роҳбарон сӯистифода аз ваколатҳои мансабӣ ҳуҷҷатҳои лозимаро сохтакорӣ ва қалбакӣ карда маблағи буҷаро аз они худ карданд. тибқи иттилоъ нисбати нафароне ки даст ба қонуншиканӣ заданд, бо моддаҳои гуногуни кодекси ҷиноятии Тоҷикистон парвандаи ҷиноӣ оғоз карда шуда, тафтишоти пешакӣ дар ин самт идома дорад. ҳамчунин муовини раиси шаҳри Панҷакент аз даст ба қонуншиканӣ задани ноболиғон изҳори нигаронӣ кард. гуфта шуд ки аксарияти ҳуқуқвайронкуниҳои маъмурӣ мутаассифона имрӯзҳо маҳз аз ҷониби ноболиғон содир карда мешавад. дар соли 2024 ва 9 моҳи охир як ҳодисаи худкушӣ ба қайд гирифта шуда чанд нафар ноболиғон суиқасд ба ҷони худ карданд. ин нишондодро ӯ ташвишовар хонд. вобаста ба ин масъалаи доғирӯз раиси шаҳри Панҷакент масъулонро вазифагузорӣ кард то пеши ин ҳодисаҳои маргбор гирифта шавад. дар рафти ҷаласа фаъолияти хадамоти давлатии оташнишонии шаҳри Панҷакент низ мавриди таҳлил қарор гирифт. санҷиш ва таҳлилҳои мақомоти ҳифзи ҳуқуқ нишон дод ки дар ин идора камбудиҳои хеле зиёд ҷой дошта, баҳри ислоҳи он чораҷӯӣ карда шавад. инчунин корхонаву ташкилот, бозорҳои марказӣ, муассисаҳои таълимиву фарҳангӣ бо лавозимоти зидди сӯхтор таъмин нестанд. ҳавзҳои об барои зидди сӯхтор бо об пур карда нашудааст. дар пеш фасли сарду зимистон аст. бояд ҳама новобаста аз шакли моликият худи мардум низ барои бехатарӣ аз сӯхтор пурра эмин бошанд. ноқилҳои барқӣ таҷҳизоти барқиро аз назар гузаронанд. роҳбарони бозори марказӣ ва бозори гулистон низ вазифадор карда шуданд то гирду атрофро ба тартиб дароварда савдогаронро дар ҷои муайяншуда барои фурӯши маҳсулот иҷозат диҳанд. ҳамчунин муовини раиси шаҳри Панҷакент Мурод Шукурзода аз рафти иҷрои фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ба эҳтиёт рухсат додани хизматчиёни ҳарбие ки муҳлати муқаррар гардидаи хизмати ҳарбиро адо намуданд ва даъвати навбатии шаҳрвандони солҳои таваллуди 1998-2007 ҷумҳурии Тоҷикистон ба хизмати ҳарбӣ маълумот дод. роҳбари маркази назоратии давлатии санитарию эпидемиологияи шаҳри Панҷакент Бурҳон Атохоҷаев вобаста ба бемории бруцеллёз маълумот дод. ба гуфтаи ӯ дар 2 соли охир ҷамъиятҳои деҳотии Ёрӣ, Амондара ва Фароб минтақаи осебпазири ин намуди беморӣ дониста шудааст. вобаста ба пешгирии ин намуди беморӣ ба масъулон дастурҳо дода шуд то маҳсулоти гӯшти саривақт ва дуруст аз ташхис гузашта барои фурӯш ва истеъмоли шаҳрвандон иҷозат дода шавад. ҳамзамон дастур дода шуд то дар муассисаҳои таълимӣ ҳолатҳои гигиенӣ ҷиддӣ риоя ва назорат карда шавад. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз масъулон бобати мунфаршкунии роҳҳо, рафти корҳои сохтмонӣ дар иншооти гуногун, бунёди муассисаҳои таълимӣ, бунгоҳҳои тиббӣ,
корҳои ободониву тозакорӣ дар муҳити зист ва монанди инҳо пурсон шуда баҳри ислоҳи камбудиҳо супоришҳо дод. Дар интиҳо сардори раёсати агентии давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар водии Зарафшон Низомзода Насриддин оид ба қонунвайронкуниҳои роҳбарону корхонаҳо ибрози андеша намуд ва таъкид кард, ки мо ҳамчун роҳбар ҳар як нафар бояд ҳолатҳои коррупсиониро пешгирӣ намоем, на ин ки даст ба ин амалӣ нангвор бизанем. ҷалсаи ҳафтавор бо вазифагузориҳои навбатӣ барои ҳафтаи равон анҷом ёфт. гузориши Муинсаата Мулоева, Талабшод Тошев. дар ҷаласаи шӯрои мақомоти ҳифзи ҳуқуқи шаҳри Панҷакент масъалаи таъмини бехатарии ҳаракат дар роҳҳои автомобилгард мавриди таҳлилу баррасӣ қарор гирифт. дар толори мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ҷаласаи шӯрои мақомоти ҳифзи ҳуқуқи шаҳри Панҷакент баргузор шуд, ки дар он асосан масъалаи таъмини бехатарии қоидаҳои ҳаракат дар роҳ ва натиҷаҳои санҷиши ҳолати пешгирии ҳодисаҳои ноқуши нақлиётӣ дар соли гузашта ва 9 моҳи соли равон мавриди таҳлилу баррасӣ қарор гирифт. дар рафти ҷаласа ёрдамчии прокурори шаҳр, мушовири адлии дараҷаи 3 Муҳаммад Сидиқзода, муовини сардори шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент Назарзода, муовини якуми раиси шаҳри Панҷакент Сабурҷон Собирзода, сардори идораи нигоҳдории роҳҳои автомобилии шаҳри Панҷакент Пиров ва дигарон оид ба масъалаи мубарами рӯз, аз ҷумла риояи қоидаҳои бехатарии ҳаракат дар роҳ, ки боиси ҳодисаҳои нохуши нақлиётӣ мегардад, шумораи ҳалокат ва ҷароҳатбардоштагон, таъмири роҳҳои автомобилгард, дуруст ва дар ҷойи муайяншуда гузоштани аломатҳои роҳ, сатҳи таълими касбӣ дар мактабҳои ронандагӣ, баланд бардоштани масъулияти кормандон дар вақти додани шаҳодатномаи ронандагӣ, танзими фаъолияти ширкатҳои мусофир ва боркашонӣ, ҳолатҳои техникиву тозагии воситаҳои нақлиётӣ мусофиркашонӣ, одобу муоширати ронандагон бо мусофирон, сару либоси ронандагон ва монанди инҳо ибрози андеша карданд. зикр гардид, ки дар соли 2024 ва 8 моҳи соли ҷорӣ дар қаламрави шаҳру деҳоти Панҷакент сатҳи ҷинояткорӣ вобаста ба садамаи нақлиётӣ тамоюли зиёдшавӣ дошта, 44 ҳолати ҷиноят ба қайд гирифта шуд, ки ин адад нисбат ба соли сипаришуда 2 адад зиёд мебошад, ки ин ташвишовар аст, мегӯяд Сидиқзода. дар натиҷаи ин садамаҳо шаҳрвандон ҷароҳатҳои ҷисмонии дараҷаи миёна вазнин гирифтанд ё ба ҳалокат расиданд. ҳамзамон сифати роҳ ва таъмирталаб будани роҳҳои автомобилгард низ яке аз сабабҳои дигари ба амал омадани садама мебошад, чун роҳҳо вайрон аст. сабаби дигари рух додани ҳодисаҳои нохуши садамавӣ ин кор накардани чароғакҳои роҳ мебошад. ба гуфти ёрдамчии прокурори шаҳр Сидиқзода, вақтҳои охир бо айби ронандагони ҷавон рух медиҳад. ҳатто дар баъзе ҳолат ноболиғон низ сари чамбарак нишастанд, ки ин аз бемасъулиятии волидон ба назар мерасад. сабаби дигар ин аз бемасъулиятӣ ва бепарвоигии масъулон мебошад, мегӯяд ӯ. ҳамчунин таъкид шуд, ки имрӯзҳо тамбашавии нақлиёт дар назди бозори марказӣ ва хиёбони рӯдакӣ бисёр мушоҳида мешавад. ронандагони нақлиёти мусофиркашони деҳаҳо дар ҷойи дилхоҳ воситаи нақлиётро манъ карда мусофиронро мегиранд. инчунин ронандагон бо суръати баланд дар ҳолати мастӣ ва ё беҳуҷҷати ронандагӣ низ бе муоинаи техникии нақлиётро идора карданд. масъалаи дигари ташвишовар ин аст, ки бархе аз волидайн барои фарзандонашон мопед, дучархаву сечархаро харидорӣ мекунанд. насли ҷавон бошад, қоидаҳои ҳаракат дар роҳро пурра наомӯхта, дар роҳи автомобилгард онро идора мекунанд. кор то ҷое расидааст, ки бо воситаи дучархаву сечарха садамаҳои маргбор низ ба қайд гирифта шудааст. пешниҳод гардид, ки бо шаҳрвандон доири ин мавзӯъ суҳбату мулоқотҳои озод ташкил карда шавад ва оқибати бо суръати баланд идора кардани автомобил шаҳр дода шавад. дар интиҳо прокурори шаҳри Панҷакент, мушовири адлии дараҷаи 1 Искандар Раҳматзода садамаҳои роҳу нақлиёти шаҳру деҳоти Панҷакент давоми 2 соли охирро таҳлил карда, ҷиҳати пешгирии ин ҳодисаҳои нохуш, ислоҳ намудани камбудиҳои ҷойдошта, аз ҷумла
таъмир намудани чароғакҳои роҳнамо, фаъолияти кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ, санҷидани дониши хатмкардагони мактабҳои ронандагӣ, тамбашавии автомобилҳо ва монанди инҳо масъулинро вазифадор кард. гузориши Муинса Атамуллоева, Хаём Ҷураев. идомаи барномаи иттилоотии пайғом. рӯзи забони давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент бо тантана таҷлил гардид. ин мавзӯъро ҳамкоронамон пайгирӣ намуданд. дар толори кӯхи ҷавонони ба номи Лоиқ Шералии шаҳри Панҷакент бахшида ба рӯзи забони давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамоиши идона баргузор гардид. муовини раиси шаҳри Панҷакент Парвина Нақибе нахуст сокинони шаҳрро бо ифтихори рӯзи забони давлатӣ ки рамзи муқаддасу ҷовидонаи ҳастии миллат, муҳимтарини нишонаи давлатдории миллии тоҷикон ва асоситарин омили ваҳдату сарҷамъии мардуми Тоҷикистон мебошад, аз номи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр шодбош гуфта, паёми шодбошии раиси шаҳрро ба саҳми ҳозирин расонид. таъкид гардид ки забони тоҷикӣ дар тӯли тарихи ҳастии ҳамчун пурарзиштарин падидаи фарҳанги тоҷикон, симои миллати кӯҳанбунёди моро ба таври шоиста муаррифӣ намудааст. олитарин маҳсули тафаккури бузургони ҷаҳонӣ андеша, адабиёт, илму маориф ва фарҳанги тоҷик маҳз тавассути забони тоҷикӣ то замони мо расида ҳамчун нодиртарин ганҷинаҳои ақлонии соҳибзабонон муаррифӣ шуданд. баъдан Исмоил Зарифӣ, раиси бахши панҷакентии иттифоқи нависандагони Тоҷикистон ба сухан баромада таъкид намуд ки воқеан забон ҳамчун воситаи мӯътамади омӯзиши таърих ва фарҳангу тамаддуни миллат дар инъикоси воқеияти ҳаёти ҷомеа нақши муҳим дошта, гузаштагони мо барои рушду инкишоф ва барои бақоии забони расмию давлатӣ баровардани он кӯшиши зиёд ба харҷ доданд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вобаста ба роҳи душвори рушду инкишоф, мақоми таърихии забони тоҷикӣ ва хизмати фарзандони фарзона дар ҳифзу гиромидошти он чунин таъкид намуданд. забони адабии тоҷик дар ҷараёни ташаккул ва таҳаввули худ роҳи ниҳоят пурфоҷиаро тай намуда, аз санҷишу имтиҳонҳои таърихи гузашта ба шарофати хизматҳои бузург, заҳматҳои бедариғ, мероси гаронбаҳо ва корнамоиҳои беназири фарзандони фарзонааш дар шакли зебову ноб бо захираҳои ғаниву рангини луғоти таъбирот бароямон мерос мондааст. воқеан ҳам забони тоҷикӣ тавассути осори пурғановати устоди шоирон Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ пойдор гардида, мин баъд дар осори бузургоне чун Ҳаким Фирдавсӣ, Мавлоно Ҷалолиддини Балхӣ, Умари Хайём, Саъдии Шерозӣ, Саидои Насафӣ, Камоли Хуҷандӣ, Мӯъмин Қаноат, Лоиқ Шералӣ ва ҳазорон суханварони дигар ғановат ва шукӯҳу шаҳомати хоса дарёфт намудааст. дар ҳамоиши идона ба муносибати рӯзи забони давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби аҳли фарҳанги шаҳр барномаи ҷолиби консертӣ пешниҳод карда шуд. гузориши Мартаба Раҳмонова, Хаём Ҷураев ва Талабшо Тошев. соли 1989 нахустин бор қонуни забон қабул шуд ки тибқи он забони тоҷикӣ мақоми давлатӣ гирифт. баъдан соли 2009 қонуни нави ҷумҳурии Тоҷикистон дар бонаи забони давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон қабул гардид. аз ҳамон вақт 5 октябр расман рӯзи таҷлили иди забони давлатӣ эълон шуд. дар ин рӯз дар саросари ҷумҳурӣ ҳамоишҳо, конферансҳо, озмунҳои шеърхонӣ, барномаҳои фарҳангӣ ва вохӯриҳои илмӣ баргузор мешавад. робита ба ин мавзӯъ дар китобхонаи марказии шаҳр ҳамоише баргузор гардид ки ширкаткунандагон бо суханронӣ ва шеърхонӣ табъи ҳозиринро болида гардонданд. бо забони тоҷикӣ тоҷи сари дунё шудӣ, бо дили ғампарварат хуршеди нурафзо шудӣ, лаҳни шодобат забони модарии миллат аст, ту аз ин рӯ бар дилу бар дидаи мо ҷо шудӣ. забони модарӣ рӯзи зарафшон, забони модарӣ лайли бадахшон, забони модарӣ чун ғунчаи гул, забони модарӣ чун мурғи хушилҳон. ҳамдиёрони азиз, ҳамкорони меҳрубон, иҷозат диҳтон ман дар симои шумо тамоми сокинони Тоҷикистони соҳиби истиқлолро
аз фурсати муносиб истифода бурда бо рӯзи ҷашни забони модарӣ давлатӣ табрик гуфтанӣ ҳастам ки ҳамаи мо сокинони тоҷикистони соҳиби истиқлол баҳри пос доштани забони модарии хеш забони давлатиамон бояд ки ҷиддуҷаҳд намоем дар тамоми ташкилоту муассисаҳо корхонаҳо инчунин дар китобхона бисёртар ба он диққат диҳем ки хатогиҳои имлоӣ нагардад бо забони софу тозаи ноби тоҷикӣ сухан ронем. чу шеъри рӯдакӣ зебост чу мусиқӣ фараҳафзоз дар олам аз ҳама ширин забони модарии мо. ман ҳам аз фурсати муносиб истифода бурда ҳамаи ҳамдиёронам ҳамаи ҳамкоронамонро бо рӯзи иди забон табрик менамоям. дар ҳадду сарҳадшиносии ҷаҳон сарҳади тоҷик забони тоҷик аст. то забон дорад ватандор аст ӯ, то забондон аст бисёр аст ӯ. иди забони давлатӣ на танҳо ҷашни як рӯз балки рамзи гиромидошти фарҳанг таърих ва ҳастии миллии тоҷикон аст. гузориши ғайбулло муҳаммадиев, хаём ҷӯреев. саратони гарданаки бачадон яке аз намудҳои маъмултарини бемории саратон дар байни занон ба ҳисоб меравад. директори маркази иммунопрофилактикаи шаҳри Панҷакент Хурсанмурод Ҳакимов оиди вируси папилломаи одам чунин маълумот дод. мутаваҷҷеҳ бошед ба мусоҳибаи барнома. мехостам имрӯз каме дар бораи вируси папилломаи одам ба шумо гуфта бошам. вируси папилломаи одам ин баянгезияндаест ки пӯсти инсон ва лопардои гуногуни бадан аз ҷумла узвҳои таносули занонаро илlatнок менамояд. яъне ки ба шумо маълум аст дар тоҷикистон ва ҷаҳон яке аз бемориҳои вазнини аст ин бемории саратон ки роҳи табобати худро мушаххаси худро надорад. вале хушбахтона имрӯз барои пешгирӣ намудани баъзе аз бемориҳои саратонӣ хусус бемории саратонии гарданаки бачадон лакай роҳи чора пайдо шудааст ки ин ҳам бошад бо роҳи гузарондани иммунизатсия мебошад. бо ғамхории асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззими миллат муҳтарами имомали раҳмон 24 июли соли 2025 таҳти рақами 408 қарор қабул гаштааст ки байни духтарбачагон мо барои пешгирии саратони гарданаки бачадон иммунизатсия гузаронем. хушбахтона сар карда аз 1 октябр ин маърака аллакай оғоз гаштааст ва духтарбачагони синни соли муайяне ки чӣ ки дар боло қайд кардем ба иммунизатсия фаро гирифта истоданд. иммунизатсия ягона роҳест ки мо бо роҳи гузарондан бемориҳои саратонӣ ки замин вируси папилломаи одам ба вуҷуд меояд аз байн мебарем. ин ваксине ки имрӯз ба мо ворид гаштааст ваксини гардасере ки истеҳсолкунандааш Иёлоти Муттаҳидаи Амрико аст. ин барои Тоҷикистон ваксинаи нав аст ва барои дигар давлатҳо аз қабили давлатҳои Аврупо, Осиёи марказӣ, Қирғизистон, Афғонистон, Арабистон аз ҷумла ҳамсоя давлатҳои мо Қазоқистону Ӯзбекистон лакай ворид карданд. Тоҷикистон бошад ин 148-ум давлате ки ваксинаро ворид кардааст. ваксина асосан дар байни духтарбачагони 10-14 сола гузаронда мешавад. чӣ ки созмони ҷаҳонии тандурустӣ тавсия додааст духтарбачаҳои аз 9 то 14 сола барои гузарондани иммунизатсия ки аз гурӯҳҳои мақсадноки муҳиманд, зеро дар ҳамин давра дар ҳамин синну сол баъд аз гузарондани иммунизатсия иммунитети қавӣ пайдо мешавад ва бар зидди ин вирус организм мубориза мебарад. иммунизатсия қавӣ ки дар ин синну сол организм пайдо мекунад зиёда аз 97% буда бо гирифтани як вои ваксина аллакай ҳамон нафарон ба ин бемориҳои саратонӣ ки вируси папилломаи одам ба вуҷуд меорад роҳи наҷот пайдо мекунад. дигар аз он бояд қайд намуд ки аллакай ваксина асосан дар муассисаҳои мактабӣ оғоз гаштааст ва дар мактабҳо гузаронда истоданд. вале мутаассифона байни волидон байни аҳолӣ баъзе овозҳое ки асосан аз шабакаҳои иҷтимоӣ мефаҳманд, яъне овозҳои пайдо шудааст ки гӯё ваксине ки имрӯз ба байни духтарбачагон гузаронда мешавад як оқибатҳои нохуш дорад. дар ҳақиқат ин овозҳое ки байни мардум паҳн гаштааст ин дурӯғ аст, зеро ваксина ягона роҳи наҷот ёфтан аз бемориҳои саратонӣ ба ҳисоб меравад. аз ин лиҳоз аз ҳамаи сокинони шаҳри деҳоти Панҷакент эҳтиромона хоҳиш менамоям ки барои гирифтани иммунизатсия байни наврасон байни ҳамон духтарбачаҳое ки синни соли муайян аст бетараф набуда
онҳоро барои саломатии ҷамъия, барои оилаи солим буданашон, барои оянда миллати солим будан раҳнамоӣ намоянд ва сари вақт иммунизатсияро гузаронанд. дар кӯхи фарҳанги шаҳри Панҷакент ба номи Олим Бобоев вобаста ба мавзӯи баландбардоштани рақамикунонӣ ва саводнокии молиявии маҳсулоти молиявию бонкӣ машварат баргузор гардид. таҳти унвони баланд бардоштани рақамикунонӣ ва саводнокии молиявии маҳсулоти молиявии бонкӣ бо дастгирии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ва лоиҳаи идоракунии ҳамгироии захираҳои табиӣ барои рушди одилона ва устувор дар водии Зарафшон инвест ки дар ҳамкорӣ бо шарикони рушд амалӣ карда мешавад, форуми минтақавӣ дар кӯхи фарҳанги ба ном Олим Бобоев баргузор гардид. дар он кормандони масъули лоиҳаҳои зикршуда дар водии Зарафшон, бонкҳои тиҷоратӣ, зерлоиҳаҳое ки дар доираи ин лоиҳа амалӣ мешаванд иштирок намуда, масъалаҳои марбут ба рушди рақамикунонӣ ва саводнокии молиявии маҳсулоти молиявию бонкиро ки дар барномаи миёнамуҳлати рушди иқтисодии рақамӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2025 пешбинӣ шудааст, матраҳ намуданд. дар суханронии муовини раиси шаҳр Хусрав Дӯстпойзода ва роҳбари лоиҳаи мазкур Зумрат Файзиева дар ҳузури иштирокдорони форум аз ҷумла гуфта шуд ки татбиқи нишондодҳои барномаи ёдшудаи давлатӣ аз ҷумла баланд бардоштани сатҳи саводнокии молиявӣ ва рақамикунонии иқтисод барои истифодаи босамари захираҳои молиявӣ, дастрасӣ ба маҳсулоти бонкӣ, имкониятҳои бештаре барои табақаҳои аҳолӣ фароҳам овард. дар доираи форум кормандони бонкҳои тиҷоратӣ роҳҳои ҳамкорӣ ва хизматрасониҳои бонкиро шарҳ доданд ва намоишфурӯши маҳсулоти кишоварзӣ ки бо дастгирии лоиҳаи зикршуда истеҳсол шудааст баргузор гардида барномаи ҷолиби ҳунарии санъаткорон пешкаши иштирокдорон гардонида шуд. бинандагони гиромӣ, ҳоло ба як хушхабари варзишӣ таваҷҷӯҳ намоед. устоди варзиш, устоди донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент, номзади илмҳои педагогӣ Шавкат Абдуллоев дар чемпионати ҷаҳон дар байни собиқадорон ва устодони варзиш аз рӯи гӯштани тарзи озод соҳиби мақоми сеюм гардид. ин мусобиқа ки дар шаҳри Варшава, пойтахти Лаҳистон баргузор гардид, устодони варзишро аз саросари ҷаҳон гирд овардааст. ёдовар мешавем ки Шавкат Абдуллоев аз ҷумлаи устодон ва мураббиҳои шинохтаи варзиши шаҳри Панҷакент дар чандин мусобиқаҳои сатҳи минтақавӣ ва байналмилалӣ соҳиби ҷоиза гардида дар тарбияи варзишгарони ҷавон низ саҳми арзанда гузоштааст. бинандагони гиромӣ, дар ҳамин ҷо барномаи иттилоотии пайғом ба поён мерасад. барои ҳар яки шумо саломатиро хоҳонем. хайр, шоду пирӯз бошед.